ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, имрӯз рейтингҳои UFC нав шуданд ва биёед мебинем ки чӣ тағйирот шудааст. ва оғоз мекунем аз рейтинги паунд фу паунд, яъне беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн. дар он ҷо каме тағйиротро мебинем. Александр Пандожа як зина ба боло рафта 11-ум рақам шудааст. Ана Холлоуэй бошад як зина ба поён фаромада 12-ум рақам шудааст. ана Исраил Адесаня бошад 15-ум рақам шуда ҷои Чарлз Оливейраро гирифт. акнун мегузарем ба вазни миёна. дар ин ҷо Ҳамза Чимаев 10 зина ба боло рафта аз ҷои 13-ум ба ҷои 3-юм баромада ҷои Уитакерро ишғол кардааст. ва акнун Ҳамза Чимаев расман 3-юм рақами рейтинги вазни миёнаи UFC аст. Роберт Уитакер, Насруддин Имавов, Кая Борайо, Марвин Виттори, Ҷаред Канонир, Брендон Аллен, Роман Далидзе, Пауло Коста, Ҷек Хермансон, Энтони Хернандес ва Мишел Перейра якзинаи поён рафтанд. ва боз дӯстон, дар рейтинги вазни миёна Шара Буллет пайдо шуд ва ӯ ҷои 14-умро ишғол кардааст. сардори UFC Дана Вайт оиди баромади Шара Буллет фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Вайтро гӯш мекунем. ин баромади олиҷаноб буд. ин нокаут дар топ 3 нокаути ногаҳонӣ дар тарихи UFC шомил мешавад. 100%. ин яке аз беҳтарин нокаутҳое буд ки ман дидам. Шара беҳтарин менамоид ва ӯ дар ҳақиқат ҷангвари сахтро дурахшон шикаст дод. ман фикр мекунам ки ӯ барои ҷанг бо ҷангварони топ 10 омода аст. ба ғайр аз ҳамаи ин корҳо, ӯ орзуи ташкилот аст. ӯ ҳар ҳафта ҷангидан мехоҳад. ӯ ба Исраил Адесаня визов дод ва ба ман чунин шахсҳо писанданд. ту ба худ боварӣ дорӣ, ба муҳориба баромада худро хуб ҳис мекунӣ ва ҳис мекунӣ ки боз баромад карда метавонӣ ва барои зуд баргаштан омодаӣ. ин коре ҳаст ки ҳар як ҷангвар бояд кард, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, бояд гуфт ки Шара Буллет расо дар як сол дар UFC 4 муҳориба гузаронида дар ҳамаи ин муҳорибаҳо пирӯз шудааст ва чӣ гуна ки ҳамаамон медонем ҷангвароне ки зуд баромад мекунанд, Дана Вайт онҳоро дӯст медорад. акнун Шара Буллет 14-ум рақами рейтинг шуд ва дар пеш ӯро рақибони сахт ва хатарнок интизоранд. ба фикри шумо дӯстон, Шара Буллет чемпиони UFC шуда метавонад ё ин ки чунин ҷангварон ба монанди Ҳамза Чимаев ӯро манъ мекунанд? метавонед фикрҳои худро нависед. чемпиони пешинаи муваққатии вазни сабук Дастин Порие ба чемпиони ним сабук Илия Топурия визов дод. ман аз баромади Илия Топурия дар ҳайратам. гуфтанӣ нестам ки чунин ғалаба ғайриимкон буд. албатта ки чунин ғалаба имконпазир аст. Топурия боксёри олиҷаноб аст. қувваи зиёд дар ҳар як зарбаи ӯ, техникаи ӯ олиҷаноб аст ва ман интизор набудам ки ӯ Максро ба нокаут равон карда метавонад. вақти он расидааст ки ба Топурия эҳтироми худро диҳем, чунки ӯ чизро арзанда аст. ӯ гуфт ки Максро ба нокаут равон мекунад ва ин корро кард. ӯ ягона шахс дар ҷаҳон шуд ки легенда Макс Холлоуэйро ба нокаут равон кард. яке аз бузургтарин ҷангвари вазни ним сабук дар таърихро. ман бо Макс ё ин ки Топурия ҷангидан мехоҳам. Топурия бокси беҳтарин дорад ва биёед бокси ӯро дар муҳориба зидди ман месанҷем, гуфтааст Порие. ногуфта намонад ки Дастин Порие 2 маротиба Макс Холлоуэйро шикаст додааст. як маротиба дар вазни ним сабук ва як маротибаи дигар дар вазни сабук. лекин чӣ гуна ки Топурия Максро шикаст дод, ягон кас ин корро кардагӣ набуд. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон дар вазни ним сабук ягона шахсе ки ба Топурия проблема калон шуда метавонад ин Мавсар Евлоев аст. бале, пеш аз муҳориба, баъди муҳориба дар пресс-конференсия ягон кас номи ӯро нагирифт, лекин ӯ ба сари ин камарбанд рафта истодааст ва танҳо Мавсар аз дигар ҷангварони ин вазн дида зидди Топурия шанси калон дорад. ба фикри худи шумо дӯстон, Мавсар Топурияро манъ карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.